новобаста ба баъзе маҳдудиятҳои бар асари пайдоиш ва паҳншавии бемории сироятии COVID-19 ба миён омада, соли равон ҳам раёсати хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар якҷоягӣ бо шарикии ҳамкорони худ бахшида ба рӯзи байналмилалии муҳоҷир ташкил ва гузарондани силсилаи чорабиниҳои иттилоотӣ маърифатӣ ва омӯзиши дастурдиҳиҳоро ба нақша гирифт. Рӯзи 15 декабр чорабинӣ нахустин мизи мудаввар таҳти унвони муҳоҷирати меҳнатӣ бехатар дар толори меҳмонхонаи Хуҷанд Делюкс бо иштироки кормандони масъули дастгоҳи раёсат, сардорони шӯъба ва мудирони бахшҳои хадамоти муҳоҷират дар шаҳру ноҳияҳо, ҳамчун раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Малик Исломи Наим Мунаввар ва намояндагони васоити ахбори омма доир гардид. Зимни суханронии ифтитоҳии худ сардори раёсат Зайнура Шарифӣ таъкид дошт, ки рӯзи байналмилалии муҳоҷир аз соли 2000 инҷониб таҷлил мегардад. Бо шарофати сиёсати хирадмандони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар солҳои соҳиби истиқлолӣ дар ватани мо низ таҷлили ин рӯз ба ҳукми анъана даромад. Мақсади асосӣ аз таҷлили рӯзи байналмилалии муҳоҷир ноил шудан ба ҳалли мушкилот ва дар сатҳи лозима ҳимояи намудани ҳуқуқу озодиҳои муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳо буда, масъалаи мазкур ҳамеша дар марзи диққати ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. Дар навбати худ муҳоҷирони меҳнатӣ ва аъзои оилаи онҳоро лозим аст бо дарки баланди масъулият ва ифтихори ватандорӣ дар раванди бунёдкорию созандагӣ фаъолона иштирок намуда саҳми арзандаи худро ба татбиқи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон гузоранд. Дар рафти мизи мудаввар лоиҳаи дигаре, ки Мигрант Мобайл ном гирифтааст, аз ҷониби Олмасов Хуршед баҳри иштирокчиён муаррифӣ гардид. Қайд карда шуд, ки лоиҳаи мазкур бо ҳамбастагии ҷамъияти дорои маслиҳаташ маҳдуди ширкати телевизион радиорекламавии Тироз ва ташкилоти ҷамъиятии Чашмаи ҳаёт бо маблағгузории Иттиҳодияи Аврупо амалӣ мегардад. Роҳбари лоиҳа Олмасов Хуршед зикр кард, ки ҳадафи лоиҳа фароҳам овардани имкониятҳои иловагӣ барои дастрасии фаврӣ ба манбаи иттилоотӣ ва ҳалли мушкилоти мубрими муҳоҷирон, хусусан дар давраи буҳронӣ, яъне COVID-19 равона шудааст. барои ин портали ягонаи иттилоотии маърифатии Мигрант Мобайл ташкил гардида, сомонаи махсус бо заминаи интерактивии мобилӣ омода карда мешавад. дар доираи лоиҳаи мазкур ҳамчунин таҳияи барномаи телевизионӣ низ дар назар аст. Пас аз шунидани маъруза, сардори раёсат Зайнура Шарифӣ ва раиси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Малик Исломи Наим Мунаввар назари худро оид ба лоиҳаи Мигрант Мобайл чунин баён намуданд. имрӯз барои баргузории ҳамин мизи мудаввар бахши ба рӯзи муҳоҷир гуфтам ки саривақтӣ буда. имрӯз яке аз самтҳои афзалиятноки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ва имрӯз барои муҳоҷир мобайл ташкил кардани ҳамин як шабакаи иттилоотӣ барои тамоми муҳоҷирон ва оилаи ҳамин муҳоҷирон басо муҳим аст. ин яке аз дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат ҷаноби оли муҳтарами Раҳмон аст, ки имрӯз ҳамин диққати махсус ба иттилооти оид корҳои ба анҷом расондани нисбати муҳоҷирати меҳнатӣ аст. он суханроние ки аз тарафи Хуршедҷон Олмасов дар бораи ҳамин Мигрант Мобайл ташкил карда як сомонаи басо муҳим. аллакай ин ман гуфтам аст, ки ин кӯмак мерасонад ба он муҳоҷироне ки дар хориҷи кишвар ҳастанд. имрӯз аллакай бохабар ҳастанд ва имрӯз бибинанд, ки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, шаҳрвандон ва шарикони иҷтимоӣ бекор нанишастанд ва имрӯз шабонарӯзӣ оиди иҷроиши ҳамин барномаи муҳоҷират ва дастгирии ҳаматарафаи он дастури супоришҳое ки асосгузори сулҳу ваҳдат нисбати муҳоҷирати меҳнатӣ, муҳоҷирати экологӣ ва умуман муҳоҷират шуда истодааст, ҳаматарафаи имрӯз корбарӣ шуда истодааст. раёсати хадамоти муҳоҷират дар вилояти Суғд тибқи низомномаи худ фаъолияти худро ба роҳ мондааст ва имрӯз раёсат ҳамаи он лоиҳаҳое ки вобаста ба самти ба танзим даромадии равандҳои муҳоҷирати меҳнатӣ равона шудааст дастгирӣ мекунад. мо фаъолияти худро бо сомонаи маърифати иттилоотии Мигрант Мобайл ҳамкорӣ дорем ва ҷонибдорӣ мекунем, зеро ки барои иттилоотонидани муҳоҷирони меҳнатӣ ин сомона бисёр гуфтан мумкин аст кӯмаки бевоситаи худро мерасонад ва имрӯз дар мизи мудаввар баррасӣ шудани ин сомона, яъне ки Мигрант Мобайл барои манфиати кори ҳар як бахшу шӯъбаи шаҳру ноҳияи вилоят равона мегардад, зеро ки агар шаҳрванд, агар муҳоҷири меҳнатӣ пеш аз сафар вай аз ҳама фаъолияти имрӯзаю ҳаррӯзаи ӯ дар хориҷи кишвар иттилоотонида шавад, вай аллакай мусаллаҳ ба Федератсияи Русия сафарбар мекунад. бинобар
دارین ما فکر میکنیم که عملی شوی این لایحه در بین مهاجران مهنتی بسیار هم کار خوب است و ما همچون ساختار دولتی با عمل تطبیق نمودن این لایحه را جانبداری میکنیم و ما فکر میکنیم که از عملی شدن این لایحه شهروندان ما، مهاجران ما هم پیش از سفر هم بعد سفر آماده میشوند و به منفعت خود استفاده میکنند. پس از شنیدن معروضه‌ها و صحبتی آزاد و سوال و جواب مراسم سرفرازگردانی دایر شد. سرداری ریاست در وضعیت تنتنوی رئیس شورای اتحادیه‌های جمعیتی در ولایت سوخت همزمان سرور اتحادیه‌های جمعیتی خورشید زندگی شجاعت حسن و راهبر لایحه فیلیال اسوسیاسیون خلوتاس بهترکنی نیکو احوالی مهاجران مهنتی و اعضای عائله آنها در جمهوری تاجیکستان فیروز شریپوف، مشاور تشکیلاتی جمعیتی چشمه حیات رفعت بابای و سرور شبکه تشکیلاتی جمعیتی جمهوریوی امید اوید به پیشگیری سودای آدمان و مهاجرت بختیار عبدالجبارов، مدیر بخش خدمات مهاجرت در ناحیه دیوشی سنوبر بهادورова و دیرکتور کلی جمعیت دولت مصداش محدود شرکت تلویزیون و رادیو رکلامی ویتیروس خورشید الماسوف را با افتخارنامه و تحفه‌های خاطروی قدرشناسی نمود.